тарси камбағалия нест кунед. ҳамин худату хонатон ага $1000 бошад ё $2000 пасандоз, худатон шумо более уверен ҳис мекунед ку ягон вақт худатон ба иҷозат надиҳед ки то копейки охирона расход кардан ба ин як. Дуюмаш ин ки ҳама вақт ҳамраатон пул гирифта гардонед. Ақаллан $200 пасандоз карда бумажникатон ба доштаестед. Ҳама вақт ақаллан $100 ё $200. Агар ки тонед ки ҳамин як купюри €500 гирифта ё ду купюри €1000 гирифта дастатон ба доимо гашонда истед, худатон ба манаин хел боваритон пайдо мешавад. Шумо одат карданатон дар кор пул қатти зиндагӣ кардана. Бисёр одамо бепул мегардад, кисаш ба пул нест, ҳамин 10 сомонӣ, 5 сомонӣ, барои ҳамон вай тарси камбағалӣ вай ба то решаҳош, реша давондагӣ, устухонҳои баданаш ба. Шумо худатона бояд ки комфортна ҳис кунед, озод ҳис кунед, пул қатти натарсед. баъзе бачаҳо мегӯям чӣ ба дастат ба ақаллан $100 гирифта намегардӣ? Мегӯяд ки ягон ҷо расходаш мекунам, бо ягон ҷо гумаш накунам. Ту агар ки ҳамин $100 саришта кардан наметоӣ, ба куҷо ту ба сарватмандӣ мебиёд? Ту агар ки ҳунари $100 ба управлят кардан, саришта кардан ба метарсӣ, аз куҷо ту пул мебиёд дигар? барое ки тарси камбағалӣ гум шавад, шумо гиреду доимо ана ҳамин чиза гардондан гиред.